бобои Иззатулло суҳбаткунон бо наберааш ба толори варзишӣ меояд, зеро имрӯз набераи варзишгараш дар мусобиқаи ҷумҳуравии Панкратион баромад дорад ва аз ҳама мухлиси ашадии Суннатулло бобояш мебошад. дар ин мусобиқа ба мисли набераи бобои Иззатулло даҳҳо наврасони дигар низ ширкат доштанду ҳар кадом мехостанд бо сари баланд аз майдон берун шаванд. дар ин рақобатҳои сахту сангин шӯру ҳаяҷони ин мусафиди варзишдӯст хеле зиёд буду бо майли беандоза Суннатуллоро дастгирӣ мекард. шояд дуои неки бобо буд ки имрӯз набера муваффақ шуд. Mana imrӯz мо ба дастгирии набераи худ омадем ки мана муддати 5 сол боз аст дар риштаи ҳамин варзиш мусобиқа мекунад. мана имрӯз хурсанд ҳастем ки набераи мо ҷои якума гирифт, соҳиби медали тилло шид ва аз ин мо сарфароз ҳастем ва хурсанд. ватани мо обод шудааст. мана ҳама ҳамин пешравиҳо аз рӯи меҳнату ғамхориҳои аввал сарвари миллати мо, пешвои миллат ҷаноби оли муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст ки вай марди хират ҳамаи барои дастгирӣ барои фарқ надорад. ӯ майда аст, калон аст, ба ҳамаи ҷода меҳнат ва хизмати худаи марди абар нишон дода истодааст. мо шукрона мекунем ки дар ин давлати озод ҳастем ва озодона ҳарф мезанем, озодона фарзандои худро ба варзиш меорем ва шукрона ин дунёро мегӯем. раҳмат ба ҳамаи тамоми ташкилкунандагон ва асос ба пешвои миллат ки фарзандои моро ҳамчун фарзанди худ нигоҳ мекунанд. раҳмат барои ташаккур. пеш аз мусобиқа ман ба бобоям ваъда додам ки медали тиллоро мегирам ва хурсандона медали тиллоро гирифтам ва бобои ман хеле хурсанд шуд. оянда мехоҳам ки машқҳои худро боз беҳтар гардонам ва дар дигар давлатҳо парчами Тоҷикистонро тарафшон кунам. чун анъана ба хотири муайян кардани беҳтаринҳо ҷоми Федератсияи Панкратион дар охири сол роҳандозӣ мешавад ки аз сартосари мамлакат беҳтарин клубҳои варзишӣ дастпарварони худро сафарбар мекунанд. талоши мубориза ва рақобатҳои ҷолиб дар мусобиқаи мазкур шумораи зиёди мухлисонро ҷамъ оварда буд. мо хеле хушҳол ҳастем ки ин намуди варзиш Панкратионро дар Тоҷикистон роҳандозӣ кардем. чӣ қадаре ки мо мусобиқаҳои дохилиро зиёд мекунем, ҳамон қадар таҷрибаи варзишгарон хуб мешавад. мо ҳамасола дар нақшаи Федератсияи Панкратиони Тоҷикистон 3-4 мусобиқаҳои шаҳриву ҷумҳуриявӣ ҳастад. мо ҳамин 3-4 мусобиқаро баргузор мекунем. дар ин 3-4 мусобиқае ки мо ҳамасола баргузор мекунем, чӣ қадар ҳавасу
ҳаваси наврасону ҷавонон ва калонсолон зиёд мешавад. дар ҳар як чорабинӣ, ҳар як мусобиқае ки мо баргузор мекунем, ана шумораи варзишгарон ҳамон қадар зиёд мешавад. аз суғду хатлон, бадахшону минтақаи рашт, шаҳру ноҳияи тобаи марказ ва шаҳри душанбе наздики 400 варзишгар барои мақомҳои ифтихорӣ мубориза бурданд, ки мураббиён ҳар як мусобиқаи дохилиро муҳиму саривақтӣ арзёбӣ мекунанд. ما از دسته نویای فرخور در این مسابقه و این مسابقه آمدیم که در این مسابقه ما 16 نفر ورزشگر آوردیم. از آن جمله 5 نفر ورزشگر ما در این مسابقه برآمد کردند و 4 نفرشون سرزاور جای یکم شدن، 1 نفرشون سرزاور جای دوم. ما کوشش میکنیم که مسابقه های آینده با ایدان ورزشگران زیادتر بیاریم تا که ملکه خود را در اینجا زیاد کنند، در مسابقه های بیرون از جمهوری خوب برآمد کنند. برگزاری این خیر مسابقه برای ما بسیار خوب است که ما شاگردای خود را وقتی در اینجا سفربر میکنیم از کمبودی و از بردی آنها ما اینجا با خبر میشیم. در آینده کدامش مثال با مدیت ما کمبودی را اصلاح میکنیم، سفربر میکنیم مسابقه آینده که سزاوار جای اول شوند. طبق низомнома мусобиқа 2 рӯз идома кард. дар рӯзи аввал бештар кӯдакону наврасон майдондорӣ карданд. чун мушоҳида кардем, аллакай дар чунин сину сол наврасон муҳаббати зиёд ба варзиш пайдо намуда, бо майли том дар майдон ҳунарнамоӣ мекарданд. маълум аст ки ин наврасон бо ҳадафҳои муайян ба роҳи варзишро пеша кардаанд ва аллакай дар майдонҳои бузург шаҳди пирӯзӣ чашиданд. مسابقه امروز به من خیلی آسان گذشت و من حریف خود را به آسانی شکست دادم، زیرا که من از جمهوری تاجیکستان بیرون اشتراک کردم و تجربه خوب گرفتم. امسال من چمپیون جهان شدم. سال آینده کوشش میکنم که نتیجه های خوب را به دست بیارم. дар маросими ифтитоҳи чорабинии мазкур масъулини варзиши кишвар, роҳбарияти Федератсияи Панкратион ва як қатор аз мураббиёни соҳибтаҷриба ширкат намуданд. роҳбарияти раёсати рушди варзиши касбӣ Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши кишвар зимни суханронӣ иброз дошт, ки баргузории мусобиқаҳо чӣ дар намудҳои олимпиву ғайриолимпӣ ва касбиву ғайрикасбӣ ҳадафаш танҳо як аст: ҷалб намудани наврасону ҷавонон ба варзишу тарбияи ҷисмонӣ. ҳамзамон гуфта шуд, ки агар мо чунин мусобиқаҳоро бештар баргузор кунем, насли имрӯз аз корҳои беҳуда дида ба ин сӯ рӯ меоранд ва мо метавонем дар самти ватандӯстиву хештаншиносии ҷавонон саҳми бузург гузорем. ҳамзамон аз фаъолияти пурсамари Федератсияи Панкратиони Тоҷикистон ва нишону ҷоизаҳои ба дастовардаи онҳо ҳозирин ёдовар шуданд. ҳамчун рамзи қадршиносӣ ва эҳтиром ба заҳмату меҳнатҳои як қатор мураббиён ва сарпаростон, ки саҳми худро дар рушди Панкратион гузоштанд, аз ҷониби роҳбарияти федератсия бо сипосномаҳо қадрдонӣ шуданд. механизм ҳое ки имрӯз Кумитаи кор бо ҷавонон бо федератсияҳои мамлакат
рӯи кор гирифтааст. ҳамин шаҳодат аз ҳамин аст ки имрӯз дар як чорабинии ҷумҳуриявӣ аз рӯи намуди Панкратион наздики 450 нафар наврасону ҷавонон ҷалб гардиданд ки ин метавонад дар муаррифии мамлакат дар арсаи ҷаҳонӣ заминаи мусоид гузорад. имрӯз таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳон ба намудҳои варзиши муосир, махсусан намудҳои ғайрикасбӣ хеле зиёд аст, ки дар қаламрави Тоҷикистон низ федератсияҳое фаъолият мекунанд, ки самти корияшон ба тарғиби ин риштаҳо равона шудааст. Панкратион яке аз қадимтарин навъи муҳорибаҳои омехта ба ҳисоб рафта, аз соли 2015 дар Тоҷикистон рӯ ба рушд дорад ва дар ҳар мусобиқа шумораи зиёди ҷавонону наврасон ширкат меварзанд, ки рақобатпазирӣ хеле зиёд аст. мо як ҳадаф дорем. ҳадафи мо муаррифӣ кардани миллат, давлат ва баланд бардоштани парчами ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. имрӯз чӣ хеле дидестем, чӣ қадар дастаҳо фаъол иштирок кардестанд. мусобиқа дастави рафтеса. дар байни ин дастаҳо се дастае ки барои ҷом рақобат кардестанд. дастаи тим ҷалол, тим эффект и дастаи сомон мебошад. мо аз ин хеле хушҳол ҳастем ки имрӯз наврасону ҷавонону калонсолон бар ин намуди варзиш роҳ овардан аз корҳои беҳудагардӣ даст кашиданд. ҳузури зиёди мухлисон ва дастгирии онҳо ба варзишгарон нерӯи дигар мебахшид. воқеан мушоҳида мешуд, ки дӯстдорону ҳаводорони Панкратион дар кишвар хеле зиёданд, чунки ба монанди мусобиқаҳои гӯштини миллӣ тамоми нишастҷойҳои толор пур буд ва қисми дигар оросон мусобиқаро тамошо мекарданд ва маҳз таъсири чунин муҳит ба варзишгарони наврас рӯҳияи дигар мебахшид. ما بچگانی نورسان خیلی خورسند میباشیم که برای ما خیلی مسابقه های گوناگون میگذرونند. من از ناحیه یاون آمدم، در بین این قدر مخلصان جای اول را گرفتم. من آینده میخواهم که مشق‌های گوناگون کنم و در همین خیلی مسابقه ها اشتراک نمایم و از جمهوری تاجیکستان بیرون برآمده اشتراک کنم و در همه جا جای اول را گیرم. دستای نوعی فرخور اومده هر چیزی که در تورال مربی به ما یاد داده است. من این کار رو کردم و مدالی چرا گرفتم. من میخوام چمپیون جهان شوم. امروز همه ورزشکاران آمدن که جای اول را اشغال نمایند. کسی که بسیار مهنت کرده بود که الان جای یکم را گرفت. من بسیار خرسندم که جای اول را گرفتم.
агар ба муҳимияти чунин мусобиқаҳо таваҷҷӯҳ кунем, новобаста аз чигунагии риштаи варзиш, он метавонад барои насли наврас як воситаи хуби дорои дӯстан аз корҳои ношоям бошад. чуноне ки роҳбарияти Федератсияи Панкратион Восои Юсупов мегӯяд, ҳадафи асосии онҳо танҳо муаррифӣ кардани Тоҷикистон дар арсаи ҷаҳон мебошад. аз ин рӯ мусобиқаҳои дохилӣ барои кашфи беҳтаринҳо кӯмаки бузург мерасонад. امروز کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در اساس سیاست ورزش پرورانه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامالله رحمان بهر رشد ساحه ورزش و تشویق و ترغیب طرز حیات سالم بین نوجوانان و جوانان تمام تدبیرهای سودمند را اندیشیده شده است که چگونه که شما امروز دیده شده است یک چهاربینی مسابقه جمهوری از روی نمود پانکراتیون بین نوجوانان جوانان و کلانسالان برگزار گردیده شده است که این میتواند در تشویق و ترغیب طرز حیات سالم همزمان تربیه نوجوانان در روحیه و تندرستی و تنخواهی و خویشتنشناسی زمینه مساعد گذارد. خب امروز کمیته کار با جوانان برای رشد و نموی ورزش در مملکت با فدراسیون که امروز در مملکت عمل کرده شده است رابطه زیج دارد و برای برگزار نمودن چنین چهاربینی‌ها همه شرایط‌ها را مهیا می‌سازد. нафароне ки дар ин ҷо ғолиб меоянд имкони шомил шудан ба дастаи якчашини федератсияро доранд. аз ҳамин хотир иштирокиён ба осонӣ таслим нашуда то охирин имкониятҳо рақобат мекарданд. вале ин ҷо нафаре ғолиб мешавад ки омодагиаш хубтар аст. дар маҷмӯъ талошу мубориза ва нерӯсанҷии варзишгарон хеле диданӣ ҷараён гирифт ки беҳтаринҳо сазовори болои минбари ифтихорӣ шуданд. аз ҳисоби натиҷаи умумӣ тими ҷалол аз шаҳри ҳисор мақоми аввал, сомон аз шаҳри душанбе ҷои дуюм ва дастаи эффект зинаи сеюмро ишғол намуданд ки ба дастаҳои ғолиб ҷоми мусобиқа тақдим карда шуд. акнун тамоми омодагиҳои ҳайати мунтахаб ва мусобиқаҳои байналмилалии соли 2025 равона мегардад.